Аджина-Тепа. Буддийский монастырь Аджина-Тепа находится на территории села Ишмуродово в 12 километрах к востоку от города Бухтара. В плане монастырь прямоугольный, размерами 100 на 50 метров. Он состоял из двух частей, в центре каждой из которых находился квадратный двор, окруженный зданиями. Сохранилась ступа размером по основанию 28 метров, высота 6 метров. Стены были покрыты живописью. На пристенных постаментах и в стенных нишах располагались скульпторы. В коридоре на плоском постаменте находилась фигура лежащего Будды в нирване. Датировка 7-8 веков нашей эры. аҷинатепа. Дайри будои Аҷинатепа дар ҳудуди деҳаи Эшмуродов дар масофаи 12 километр дуртар аз самти шарқии шаҳри Бухтар воқеъ аст. аз рӯи нақша дайр шакли росткунҷа дорад, 100 бар 50 метр. он аз ду қисм иборат буда, дар маркази ҳар як ҳавлии мураббаъ иморатҳо вуҷуд доштаанд. ҳадди аксари андозаи ступа аз таҳкурсии 28 метр ва баландии он 6 метр мебошад. деворҳо нақшунигор шуда, дар болои суфаҳои назди деворҳо ва тоқҳо муҷассамаҳо қарор доштаанд. дар роҳрав болои суфаи ҳамвор муҷассамаи Буддо дар ҳолати нирвон хобида буд. санагузорӣ ба қарнҳои 7-8 милодӣ мансуб аст. Аҷинатепа. The Aჯina-Tepa Buddhist monastery is situated in Ishmurodov village in 12 km east of Bukhtar. It was a right-angle building size 100 meter to 50 meter, consisted of two parts, each of them with a square yard in the center surrounded by supporting facilities. The stupa is 28 meter in its base and 6 meter in height. The walls were covered with drawings. On the pre-roll pedestal and the niches in the walls, there were disposed sculptures. There was a sculpture of reclining Buddha in nirvana on the flat pedestal in the corridor, dated back to 7th-8th centuries.